ассалому алайкум дӯстони азиз, духтур Умар Азизов ҳастам. Шукр ки боз худованд ба як моҳи бузурги рамазони дигар моро расонд. Бигзор файзу баракати ин моҳи бузург дар хонадони ҳар яки мо шумо бошад. Ва чун анъана ҳар сол мо дар бораи моҳи бузурги рамазон навор мекунем ва имсол ҳам тасмим гирифтем ки дар ҳамин мавзӯъ як навор карда барои шумо пешниҳод кунем. Аниқтараш дар бораи 6 маҳсулоте суҳбат мекунем ки хӯрдани онро барои шумо дар моҳи рамазон маслиҳат намедиҳам ва инчунин дар бораи 6 маҳсулоте суҳбат мекунем ки дар моҳи рамазон ба шумо маслиҳат медиҳам ки онро зиёдтар истеъмол кунед. Пеш аз шурӯи мавзӯъ мехоҳам дӯстони азиз як эълони бениҳоят муҳимро барои шумо расонам. чӣ қадр ки шумо медонед, ҳар моҳи рамазон мо тӯли як ҳафта дар клиникаи Евромед беморонро ройгон қабул мекунем ва имсол ҳам тасмим гирифтем ки дар муддати як ҳафта беморонро ройгон қабул кунем. Ва агар шумо мехоҳед назди ман биёед ё ки назди доктор Муҳаммадҷон, доктор Муҳаммадҷон шумо он касро мешиносед, ё ин ки агар хоҳед ки ба назди духтури асаб доктор Алиҷон Ҷобиров биёед барои маслиҳат гирифтан, шумо метавонед ин корро ройгон анҷом диҳед. Вале як нуқтаи бениҳоят муҳимро барои шумо мехоҳам расонам ки шумо бояд ҳатман аввал занг занед, номнавис кунед ва баъд биёед, ба хотире ки мисли соли гузашта бениҳоят зиёд одамон омода буданд. Барои ҳамин маслиҳат медиҳам аввал занг занед, баъд биёед. аз роҳҳои дур меоед, барои ҳамин хоҳиш мекунам аввал занг занед, баъд биёед. ду рақам мегузорам дӯстони азиз. Якум рақаме ки шумо дар ин ҷо мебинед, агар шумо назди ман ё ин ки духтури дигар доктор Муҳаммадҷон Расулов омаданӣ бошед, ба ин рақам занг занед. агар барои шумо духтури асаб лозим бошад, ба назди доктор Алиҷон Ҷобиров омаданӣ бошед, ҳатман ба ин рақам занг занед, номнавис кунед ва баъд биёед. аз бинандагон хоҳиш мекунам ки ҳамин наворро ба ёру дӯстони худ равон кунед, ҳатман комментария гузоред ва лайк низ гузоред, ба хотире ки ин сабаб мешавад ки ҳамин навор ба шахсони зиёд мерасад ва онҳо имконият пайдо мекунанд ки масалан назди мо биёянд ва метавонед ки дар ҳамин кори хайр низ шумо ҳам иштирок кунед. хоҳиш мекунам ки ҳамин наворро зиёдтар паҳн кунед. дар моҳи рамазон дӯстони азиз албатта ки мо насиб бошад фаъолият мекунем, кор мекунем ва ҷарроҳиҳо ҳам мегузаронем ва барои ҳамин дӯстони азиз агар шумо фикр кунед ки дар рамазон шояд ки баъзе тавбатҳоро гирифта нашавад, доруҳоро хӯрда нашавад, не, мо дӯстони азиз доруҳое менависем ки масалан шумо метавонед пас аз шом онҳоро истеъмол кунед. хуб, бемалол метавонед биёед, ташхис гузаред ва мо метавонем ки ба шумо кӯмаки худро расонем. хуб, шурӯъ мекунем мавзӯи имрӯзаро. дӯстони азиз, моҳи рамазон на танҳо аз ҷиҳати ислом бениҳоят имконияти хуб барои шахсон аст, инчунин аз нигоҳи тиб низ, махсусан барои шахсоне ки фарбеҳӣ зиёд доранд, фишорбаландӣ доранд ва баъзе бемориҳои дигаре доранд ки ба системаи ҳозима масалан алоқамандӣ дорад. ин моҳ бениҳоят шонси хуб барои барқарор кардани саломатии шумо аст дӯстони азиз, вале ба шарте ки масалан шумо хӯрокҳоро дуруст истеъмол кунед, режими хӯрокро риоя кунед. агар шумо нодуруст истеъмол кунед хӯрокро ва хӯрокҳои нохуб истеъмол кунед, баръакс метавонед ки ба саломатии худ зарари калон расонед. ана барои ҳамин дӯстони азиз мавзӯи имрӯзаи мо махсус дар бораи 6 маҳсулоте мешавад ки хӯрдани онҳоро шумо бояд дар моҳи бузург камтар кунед ё ин ки умуман нахӯред ва инчунин дар бораи 6 маҳсулоте суҳбат мекунем ки шумо бояд дар моҳи рамазон зиёдтар онро истеъмол кунед. якум, хӯрокҳои равғанӣ ва бирён. ҳар чизе ки бо калимаи бирён тамом мешавад. картошка бирён, тухм бирён, гӯшт бирён, албатта инҳоро метавонед ки дар ҳолати обпаз хӯред хубтар аст. дигар хӯрокҳо мисли пирашки ба қавле ё ин ки самуса, инҳо ҳам бениҳоят хӯрокҳои вазнин ҳастанд ва барои шумо маслиҳат намедиҳам ки дар ин моҳи бузург истеъмол намоед. ин намуд хӯрокҳо дар таркибашон натрии зиёд доранд ва бениҳоят равғани зиёде доранд ки ба организми шумо дар ҳамин шабу рӯз дар моҳи рамазон лозим ҳам нестанд онқадар. ва бояд гуфт ки равғани зиёд метавонад ки дар организми шумо дар ҳолати чарбу дар қисмҳои бадани шумо ҷамъ шавад ва бемор пас аз тамом шудани рамазон шикоят мекунад ки ба ҷои он ки ман хароб шавам дар рамазон, баръакс вазн мегирам. дӯстони азиз, ин албатта ки аз нодуруст хӯрдани шумо вобастагии бениҳоят калон дорад. ва бояд гуфт ки инчунин агар ҳамин хӯрокҳоро масалан шумо шаб пас аз кушодани рӯза зиёдтар истеъмол кунед, инҳо ба он оварда метавонанд расонанд ки шумо ба илтиҳоби меъда дучор шавед, яъне ба гастрит. ва бисёр беморон дар ин ҳолатҳо шикоят мекунанд аз зардаҷӯши зиёд ва инчунин аз дарди меъда. дуюм, дӯстони азиз, хӯрокҳои тез. ба хӯрокҳои тез дохил мешаванд ҳасибҳое ки дар таркибашон сирпиёз яъне чеснок доранд ва инчунин кетчуп ба мисли чили ва худи қаламфур. инҳо маҳсулотҳое ҳастанд ки
масалан ба меъдаи шумо агар ворид шаванд, вақте шумо муддати тӯлонӣ гурусна мегардед, меъдаи шуморо метавонад ки бемор кунад ва шумо ба гастрит дучор шавед. Ва инчунин чипсу дигар маҳсулотое ки дар мағозаҳо мефурӯшанд. ва як хӯроки бениҳоят маъруф дар байни мо ин биринҷоба аст, ки дар бисёр ҷойҳо онро тез мекунанд ва мегӯянд ки хӯроки сабук аст. дар рамазон хӯрдани онро барои шумо умуман маслиҳат намедиҳам, ба хотире ки агар шумо шаб хӯред ба гастрит дучор мешавед ва шумо аллакай фаҳмидед. ва инчунин агар масалан шумо саҳар онро истеъмол кунед, шумо муддати давоми рӯз метавонед зиёд арақ кунед ва организми шумо зиёдтар обро талаф диҳад ва шумо зиёдтар ташна монед. барои ҳамин инҳоро барои шумо маслиҳат намедиҳам. дӯстони азиз, сеюм, дӯстони азиз, ин маҳсулотое ки ширин ҳастанд. маҳсулотҳои ширин мисли торт, печения ва ғайраҳо, ино агар шумо масалан онро саҳар истеъмол кунед, метавонед ки пас аз якчанд соат ташнагии бениҳоят зиёдро эҳсос кунед. ва инчунин ин як энергияи бениҳоят, гӯем ба қавле фиребкунанда барои организми мо аст. вақте мо ширинии зиёдро саҳар истеъмол мекунем ва худро сер ҳис мекунем, мутаассифона пас аз 2-3 соат ҳамон энергия талафот мешавад ва ин ширинӣ тезтар, гӯем ба қавле распад мешавад ва энергияи камтар ҳосил мешавад, ки шумо дигар организми шумо пас аз 2-3 соат беэнергия мемонад ва шумо баръакс худро гӯем ки заиф ҳис мекунед. дӯстони азиз, барои ҳамин дӯстони азиз, барои шумо лозим аст албатта хӯрдани шириниҳо, вале беҳтараш ки шумо ҳамон қандро, ки ба организми мо лозим аст, бисёртар аз меваҷотҳо яъне гиред хубтар аст барои шумо. чорум, дӯстони азиз, нӯшокиҳое ки кафеин доранд. ба инҳо дохил мешаванд албатта ки кофе, дохил мешаванд нӯшокиҳои газноки ширин мисли пепси, кола ва ғайраҳо, ва инчунин нӯшокиҳои энергетикӣ мисли Red Bull ва ғайраҳо. ва бояд гуфт ки ғайр аз ино, албатта ки ба он метавонад ки бисёриҳо намедонанд, чой низ дохил мешавад. таркиби чой низ аз кафеин бениҳоят бой аст. барои ҳамин дӯстони азиз, ман ба шумо маслиҳат медиҳам ки чойро камтар истеъмол кунед. албатта иҷозат аст истеъмол кунед, вале камтар истеъмол кунед. ба ҷои он зиёдтар оби тоза истеъмол кунед. ин бениҳоят муҳим аст. барои чӣ? ба хотире ки нӯшокиҳое ки дар таркибашон кафеин доранд, ду эффекти на он қадар хуб доранд, ду эффекте ки ба мо он қадар лозим нест. ин якумаш ин ки шуморо зиёдтар ташна мекунанд ва шумо давоми рӯз зиёд ташна мемонед. ва дуюмаш ин ки хоби шуморо низ, дӯстони азиз, вайрон мекунад. барои ҳамин барои шумо ин чизро маслиҳат намедиҳам. панҷум, дӯстони азиз, ин маҳсулотҳое ҳастанд ки коркард шудаанд. яъне ба онҳо дохил мешаванд ҳасибҳо, ҳар гуна ҳасибе ки набошад. ва инчунин сосиски, ба онҳо инчунин дохил мешавад ҳар гуна чипсу, намедонам, кириешки, ва инчунин дохил мешаванд ба онҳо албатта ки фастфудҳо. ино, дӯстони азиз, маҳсулотҳое ҳастанд ки дар таркибашон бениҳоят зиёд, гӯем ба қавле тезӣ, ширинӣ ва шӯрӣ доранд. ва аллакай дар ин мавзӯъ ман гуфтам ва фаҳмондам ки чӣ зарарҳо дорад. шашум, дӯстони азиз, ин гӯшти сурх аст. ба гӯшти сурх дохил мешавад албатта ки гӯшти гов, гӯшти гӯсфанд ва буз ва ғайраҳо. вақте шумо муддати тӯлонӣ хӯрок истеъмол намекунед ва якбора ин хӯрокҳоро зиёд истеъмол мекунед, яъне гӯшти сурхро, системаи ҳозимаи шумо аз уҳдаи ҳалкунии ин гуна маҳсулоти вазнин намебарояд. ман намегӯям ки дӯстони азиз дар моҳи рамазон ё ин ки кай ки бошад хӯрдани ҳамин гуна гӯштро манъ кунед. не, шумо бояд камтар истеъмол кунед. ман намегӯям, албатта ки ҳар кас шароит надорад, вале онҳое ки шароит доред, бояд хӯрдани ин маҳсулотҳоро камтар кунед. дӯстони азиз, ин бениҳоят муҳим аст. хуб, дӯстони азиз, баъди оне ки ин қадар чизҳоро манъ кардем, шояд шумо пурсед ки доктор, ин қадар чизҳоро нахӯрем, пас чӣ хӯрем? хуб, биёед дар бораи 6 маҳсулоте суҳбат мекунем ки хӯрдани онҳоро барои шумо маслиҳат медиҳам ва баръакс бояд шумо онҳоро зиёдтар истеъмол кунед. якум, финики, ё ин ки дар байни мардум чӣ хеле ки мегӯянд хурмо. бояд гуфт ки дар таркиби финики зиёд қанди табиӣ аст, зиёд клетчатка аст, зиёд витаминҳое аст, ки ба организми мо лозим ҳастанд ва барои шумо маслиҳат медиҳам ки ҳам дар суҳур ва ҳам дар шом онро истеъмол намоед. агар дар суҳур онро истеъмол намоед, шуморо муддати тӯлонӣ метавонад ки энергия диҳад ва агар бо муқоиса, агар бо торту дигар чизҳо гирем, албатта ин бениҳоят хуб аст, шумо муддати тӯлонӣ метавонед ки сер гардед. дуюм, об. дӯстони азиз, дар моҳи рамазон аз сабабе ки мо муддати тӯлонӣ об наменӯшем, хӯрокам намехӯрем, организми мо аз беобӣ танқисӣ бениҳоят зиёд мекашад ва барои ҳамин барои шумо маслиҳат медиҳам ки агар ки хоҳед ки муддати тӯлонӣ, яъне шумо ташна намонед, суҳур пас аз хӯрдани хӯроки асосӣ бениҳоят зиёд об нӯшед. ва ҳамон обе ки шумо нӯшидед, муддати тӯлонӣ организми шуморо бо об таъмин мекунад ва барои ҳамин шумо дертар ташна мемонед. ва инчунин дар вақти кушодани рӯза, вақти шом шуд, ба шумо маслиҳат медиҳам ки рӯзаи худро бо финики ва об кушоед. ба хотире ки пас аз хӯрдани ин ду чиз организми шумо
یعنی معده شما سیستم هاضمه شما مطابق میشود و پس از تنفس پس از 10 minut 15 minut میتوانید که با خوردن خوراک اساسی گذارید و در این حالت با معده شما زور نمیآید و شما با گاستریت یعنی گرفتار نمیشوید. سوم دوستان عزیز شیر است. شیر تازه در ترکیبش بنیاد زیاد ویتامین ها دارد، کلسی دارد و بنیاد زیاد سفیده دارد. هر سه این محصولات ها بنیاد مهم است برای ارگانیسم ما. برای همین برای شما مصلحت میدم که شیر رو در شکل تازه زیادتر استعمال کنید. و اگر مقایسه کنیم با شیرچای زیاد میپرسند که شیرچای خوریم یا اینکه شیر تازه خوبتر است و برای شما مصلحت میدم که شیر تازه خوبتر است. به کدام خاطر؟ شیرچای چقدر که گفتیم در ترکیبش چای دارد و چای در ترکیبش کافئین دارد. البته مقداری بنیاد کم است ولی به هر حال به فکر من شیر تازه بهتر است. چهارم دوستان عزیز این میوه ها است. کدام میوه‌ای که زور شما میرسد، سیب است، نمیدونم بانان است، چیزی که نباشد، هر چیزی که زور شما میرسد برای خریدن و استعمال کردن البته که میتوانید استعمال کنید. ترکیب اونها از ویتامین ها بای است، از کلیچاتکا ها بای است، از قند طبیعی بای است که برای شما بنیاد انرژی خوب میدهد و شما مدت طولانی میتوانید که یعنی با همون انرژی گردید و این چنین حل کردن همین گونه میوه ها یعنی نظر به خوراکایی که در بالا ذکر کردم آسان‌تر است برای سیستم هاضمه ما. پنجم دوستان عزیز این سبزیجات ها هستند. سبزیجات ها ترکیبشون بنیاد زیاد از ویتامین ها و کلیچاتکا بای است و برای ارگانیسم ما بنیاد لازم هستند. و باید گفت که بعضی اونها رو شما میتونید در شکل خام استعمال کنید، بعضی اونها رو میتونید با قول گویم سوپ شوربا کرده استعمال کنید. ششم دوستان عزیز یوگورت ها. بله شما درست شنیدید، یوگورت ها. یوگورت ها هم هر خیل میشن دوستان عزیز. یوگورت هایی که در بعضی مغازه ها با هر خیل به قول کلاسیک له میفروشن سرخک و کبوتک کرده اون رو من در نظر ندارم دوستان عزیز. یوگورت های عادی هستند که در ترکیبشون پروبیوتیک دارن. شما میتونید اون رو خوانده بعدا خرید. پروبیوتیک هایی که در ترکیب همین گونه یوگورت ها هستند وقتی شما استعمال میکنید برای شما با سیستم هاضمه شما بین‌نهایت تاثیر خوب دارن که حل‌کنی خوراک‌ها رو برای شما آسان‌تر میکنند و برای شما مصلحت میدم که همین گونه یوگورت‌ها رو هر بگاه اگر شرایط باشد میتونید که یک تا استعمال کنید. دوستان عزیز در اینجا نوار به انجام میرسد. از همه شما احترامانه خواهش میکنم که نوار رو با یار دوستان خود روان کنید به خاطر که چخلی که گفتم در اول یک اقدام خوب داریم یعنی قبولی رایگان است مدت یک هفته و از همه شما احترامانه خواهش میکنم که وقتی آمدنی میشوید حتما زنگ زنید، نام نویس کنید و بعد بیایید. خداوند هیچگاه بیمار نشوید. خیر.